салом алейкум ва ҳама ин барномаи разбор батл. дар барнома вообще правила нестай чӣ коре айдастшон мея кардан бигира ва шумо метавонед через комментария интихоб кунед победителя. хай биё басаяк камераро бикаш барномаро сар кунем. самбусаи арзон батл. Ледис и мардам, велком, добро пожаловать, хуш омадад. батли вазмина, як вам против сёҳзард, розигав ё кӣ боша ман намедонам. Ку биё дар борашон маълумот бинем ки киян чиян ё. батл. камера кардеси ба намеги охи. короче номи ман сёҳзардай. ман хеле хушҳолам ки маро дар UFC гирифтен. иҷа UFC нест, иҷа разбор батлай соф беахлор ҷамъ мекунен. ман боварӣ дорам ки шумо ҳама дар канали ман подписатсия кардаген. Ман вообще ҳамира нашнохтам. И кӣ буд? Эй, привет, ман Якубанам, зажигай. ман хушомадҷӣ мекунам ки ранги одам тарсонак шам. шумо ҳамадай ма битарзе. дар разбор батл ман ҷои якума мегирам. касе тарафдори май дод зана. самбусаи гарм. и батл занои мо ягонташ соғ набудае. хай биё аки чӣ кор мекунем омаданак. биё хай ай сёҳзард сар мекунем батла. ягам ёдат ҳаста аккаунти 300 000 дошти ку анамура ма ҳар рӯз жалаброӣ мекардам ки тара удалит кунад. О бача некина тури ту дух доштай. Оно неки нав батл монанд шид. Как любой батл бояд яке не яке ҷанг шава охи.